одамое ки ба монанди ҳамин бародар ай беморӣ гаймарид азият доре азоб мекаше метавоне ки муроҷиат куне раҳи осони лечени гаймарид ба доруҳои гиёҳӣ ай 3 соат то 8 соата бе шприц бе оператсия бе шланга задан. Бародари азиз, яке ай нишонаҳои гаймарид чия? пешонӣ дар мекунад, дуюм шумо дар мекунанд, сеюм раҳи нафаскашӣ маҳкам мешавад, и чорум тез гириб мешавад. Кадомое ки ҳамин нишонаҳоро доре метавоне ки муроҷиат куне. Иншаалло мо дар хизмати шумоем ба доруҳои гиёҳӣ лечени гаймарид. салому алайкум. Акаҷон чӣ хеле чӣ хел сехта? созе ҳамин барвақта наёфтем да шуморо мо барвақт меомадем. Барвақт меомадем. Бачаҳо биёен ҳамин зимистода хиникида кор мекунен ҳаминҷо биёен я отдих када мерем да насиб боса иншалло. Бале, марҳамат кунед биён иншалло ин номеро занг бизанед пешаи модон. Ассалому